якчанд секретҳои авиабилет ва таксӣ. Агар шумо бо телефон билет харидани бошед, ҳатман телефонҳои арзонро истифода кунед. Бо телефонҳои қимат албатта нарх хело фарқ мекунад. Дар Яндекс такси низ инро истифода мебаранд. ҳатман худатон санҷида бинед. Дуюм, одатан билетҳо дар шабҳои сешанбе ва панҷшанбе камтарак арзонтар мешаванд, ки дар чунин вақт интихоб кардани билет хело барои шумо қулай меғалтад. Сеюм, агар рафту шумо бо телефонатон як бор бизнес класс харидагӣ бошед, оянда албатта нархҳои билет дар ин телефон фарқ мекунад, яъне каме қиматтар мешавад. Дар Яндекс такси низ албатта чунин секретро истифода мебаранд, ки вақте ман дар Сочи будам, як бор такси Комфорт Плюс заказ кардам ва дигар то омаданам эконом барои ман намезананд. Танҳо Комфорт Плюс ва ҳатто бо нархи эконом ҳам, яъне Комфорт Плюсро барои ман пешниҳод карданд. Видеоро ба ёру дӯстони худ фиристед то